داشته باشیم. Гузашта бошад. Ҳад ду этажае короче. Ака агар ҳамин территорияда бошад, ҳам ду этажа агар нагзашта бошем, ҳаминҷа подписчикам хоҳиш карда буд ки столои мо ҳаминҷода аст, шумката ина марамат бедам ина шай мол ҳам аяла хо чира забт кардам. Мумкин ана ҳамин ду этажа гуфта буда ка ина акас столои телефон полный морд. Агар сахна шида бошад зуд